Макони спальный гарнитурои замонавии 2026, дӯст. Мона чувствитель дорад, чувствитель қати мекушем, чувствитель қати гиронам ки намешавад. Кашакош ҳамаш механизм қати. Ман иҷода бо отдельно оина дорад. Дора матрасое, ки ана медицинский дуюмсорт дора, медицинский якум сорти 14 сантиметра дора, медицинский 18 сантиметра дора, матраси ортопедический дорем. Спальный гарнитури Гучча, бори заводской Гуанҷуа. Бо мана салатовый цвет дорем. Ана спальный гарнитур мо Гуччи и заводской мебели Гуанҷуа. Ёро ба ҳазур тамошо кунем. Ана дарозии кровать, мана железный кровать аста и моли Малайзия. Спальный гарнитур ролика, дарозии шифоньер 2,40, баландиш 2,20. Мана кроватша тамошо карда метонед. Ҳамира почағавсшам дорем. Ози почағавс бори навмон дуромадага. Мани открытый гардероба. Ина барангиш яодамай, 90 ба 1,90 ира размераш. Матрас медицинский оригинал хати, бо такш кушода мешава, механизмш хати. Спальный гарнитур ҳаштдарай, дарозии шифоньер 3,20, обувница, обувь монда мешава ё бо снимать мешава, так болош кашак дорад, бори Малайзия. Спальный гарнитуре, ки нав бировардагем, мана бежевый цвета. Макони спальный гарнитурои замонавии 2026, дӯстони азиз, тамошо кунед. Мо ҳозир ҳамаша якта якта гап задем, нархша гап задем, ҷои асосиша гап задем. Тез тез бисёро мегуфт, гапа бисёр мекунем. Мо гапа кӯтоҳ кардему асосии гапҳоро гап задем, дӯстони азиз. Бо иҷода детский кроватҳо, детский диваном ҳаста, ҳамаша шумода нишон метиҳем, дӯстони азиз. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк, дӯстони азиз, якта лайк монеду полно тамошо кунед. Ба канали Нархтеҷӣ обуна шуда, ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав. Нархтеҷӣ. Ассалому алайкум, ака. Салому алайкум. Ини кровати детский делфинча дорем. Размери дарозиш 2,25, баландиш боша 85 сантиметра. Ҷои китобонак, полка дора, отдельно такшда се кашак дора. Ба ранги тумбочкачош мана кушода мешавад, мана кушода мешавад. Ана дарозии ҷои хош 80 ба 1,80. Нархаш боша агар 2600 сомона ира нархаш. На бо размере, ки 70 сантиметра дорем, мана як кубикча 70 сантиметра, иам кашак дора, ҷои китобмонак, полка дорад. Нархш боша ира 2300 сомона. Ира размераш 70 сантиметра. Ина дар барош даричош кушода мешавад. Ина бо ин бо ина розовый цветш аста. Ира размериш камтар калонтарака. Ира нархш боша агар 3000 сомона. Цвети розовый барои духтару бача мешавад. Ина такжда се кашак дора, барашда тумбочкача дора, бо лестница буромада мешавад, такжда барои китобмонӣ полка дора. Ана ипара. Бо мана салатовый цвет дорем. Ана и барои бачаҳам истифода бурда мешавад. Ёра размериш камтар калонтарака. Иша нархаш 2700 сомона. Ини бо мана панда ҳаста. Ини пандаша нархаш 3000 сомона. Размери размеришам? Размер общий дарозиш 2,25 сантиметра, ҷои хобуш 80 ба 1,80. Пандача. Мана железный кровать аста и моли Малайзия, упаковка наван. Ё матрасҳои медицинский болош истодагӣ қати, нархаш 2000 сомонӣ мешавад. Бо ҳамира як одамаш ҳам аста. Ё малайзийский аи ду этажа, бо снимать мешавад, якта якта монда мешавад. Бо чӯбиш ҳам аста. Ина чӯбиш. Чӯбиша нархш боша агар 3000 сомон. Доставка, установка ҳамаш хатия и болту гайка хатия, любое время кушода маҳкам карда мешавад. Бо ҳамира почағавсшам дорем. Ози почағавс бори навмон дуромадага. Оз дар ин навор успеть накардем, навор дигари да мемонем. Агар Ватсап имода нависем, бо мепартом суратҳоша, чӣ намуд мешавад. Ана бо кроватҳои ина як одама дорем. Кроватҳои як одама иниш 1,20 ба 10, тагиш кушода мешавад, механизм дорад. Матрасҳои медицинский оригинал қати, нархаш 2500 сомона. Ина барангиш як одамай, 90 ба 1,90 ира размераш. Матрас медицинский оригинал қати, бо тагиш кушода мешавад, механизмш қати, 2000 сомона. Ани пандача боша 1500 сомона, 1500 сомон. Ё ҳамаш механизм дора ё? Бале, ҳамаш механизм дора, кушода мешавад. Бо мани коричневый омадага, ана каштановый цвет. Ира нархш боша агар 1700 сом. Матрасҳои медицинский оригинал, доставка, установка қатия. Баранги кабутам ҳамин нарх мешавад. Ӯ барш истодагӣ полуторка, 1,20 ба 10. Матрасҳои медицинский оригинал барои модаро, калонсолода мешавад. Хоб рафта гирдош полный обшивка қатия ва бо поча мочашона гудаку одами калонсол зада наметавонад. Мақсад баланди, удобный кардага. Нархш боша 3000 сомона. Бо ини ҳаста, мана як одама. Иша нархш боша агар 2500 сомон. Болош отдельно кушода мешавад, ягон чиз монда мешавад. Оно болошам отдельно кушода мешавад, такшам кушода мешавад. Рафтамро як бор кушода нишон диҳанда. Ана болош анамихе кушода мешавад. Ана чизотона монда метавонед, бо маҳкам мекунед. Бо тагои диван бо механизм қати, подъёмник дорад. Ина барангиша нархаш 2000 сомон мешавад, доставка, установка қати. Ана ишам ҳаста, она баргишам ҳарча нархаш. 2000 сомонӣ мешавад, доставка, установка қатия. Мана диванча ҳаста барои кӯдаки майда, такш да дута кашак дора, бо отдельно матрас дора. Ин матрасош қати боша агар, нархш 1500 сомон мешавад. Цвети кабудш аста, бо цвети розовыйшам ҳаста, она розовыйшам нишон диҳанд, тамошо карда метавонад. Розовыйш. Бо мани хеле комод дорам, обувница, обувь монда мешавад ё бо снимать мешавад, так болош кашак дорад, бори Малайзия. Ира нархш боша агар, 1000 сомон мешавад, доставка даруни шаҳрда. Мана бо цвети сафедшам аста, мана дарунашо кушода дида метавонед. Бори Малайзия, ино ҳамаш насчёт качества оригинала. Ассалому алайкум, мана спальный гарнитури Гучча, бори заводской Гуанҷуа, общий целиком мебиёд, ё ягон чиз дар Тоҷикистон истеҳсол намешавад, ё ҳамаш хориҷа, насчёт качества оригинала. Аира нархаш 22 000 сомона. Аввалин кадоми клиент занг мезана, акция қати 18 000 сомон да дода метавонем. Мана шифоньерша, мана кроваташ, комодшам я. Размершам як гап. Размераш 2,80 сантиметра, общий дарозии шифоньер 2,80, также ду кашак, мана бари шифоньер дам кашака. Кровать боша агар, общий 3,36, ҷои хобш 1,80 бада, матрасҳои ортопедический дора, мана матрасҳои ортопедический дар дурунаш дохил мешавад. Мана комодша, мана комодшам дида метавонед. Мана комодаш дарои ҳамаш амвалния, мана амвални дароқати градусния. Мана 22 000 сомона. Аввалин клиенте ки кадоме ки харидорӣ мекунад, ира нархша то 18 000 сомона дода метавонем. Бори Гуанҷоа. Мана спальный гарнитур ҳаштдарай, дарозии шифоньер 3,20, баландиш 2,17 сантиметр мешавад, чиқири шифоньер 60 сантиметр, ҷои либос кашол кардан. И ҳаштдарай, ҳаштдарай. Мана и кроватша, мана кроватша дида метавонед, ду параш люстра дора, матрасҳои медицинский оригинал дора, комодшуна болошта комодш истода, 1,20 комодша размераш. Нархш боша агар, 12 000 сомон буд, 10 000 сомон кардагим ози, 10 000 сомони ҳаштдара. Боз цветҳои серый цветшам ҳаста, мана цветҳои кабудшам дида метавонед, мана тёмно серый цветшам ҳаста. Ё ҳаштдара, дарозии шифоньер 3,20, баландиш боша агар, 2,17 сантиметр мешавад, глубина 60 сантиметра, ҳаштдара. Нархш боша агар, 10 000 сомон, доставка, установка мешавад. Мана спальный гарнитуре ки нав бировардагӣ, мана бежевый цвета, мана бежевый цвета дида метавонед. Ира дарозиш 3,20, баландиш 2,17, и кам оина кардагиам, дарош ҳамаш МДФ глянц қати кардагия, байнишда ду дона оина дора. И шифоньера ҳози комодша, комоди мани хеле овардагиам, мана комодша нишон дода метавонед. Мани комодша бо отдельно открытый стеклянный дора, мана и сенсорный оинаша, хоҳем хеле свет медокунем, мана се намуд цвет мешавад, кашакош ҳамаш механизмош маҳкам мешавад. Нархш боша агар, 10 000 сомон мешавад, доставка, установка ҳамаш қатия, нархош дастрас. Мани открытый гардероб, мана открытый стеклянный кардагия. Ира хоҳем тоқа шифоньериш ҳаста, нархаш 7000 сомона, общий комплект 13 000 сомона. Чувствитель дорад, чувствитель қати мекушем, чувствитель қати гиронам ки намешавад, кашакош ҳамаш механизм қатия. Мана иҷода бо отдельно оина дорад, мана ё кушода мешавад. Хоҳем комплект гирифта метавонем, хоҳем агар спальный гарнитур кадам гирифта мешавад. Комодш боша, комодш, мана комодша тамошо карда метавонем. Бори дигар и комода нархҳо бо скидка мешавад, а Ютуб занг зада мегӯям, бо нархҳо арзон мешавад. Мана спальный гарнитур ролика, дарозии шифоньер 2,40, баландиш 2,20. Мана кроватша тамошо карда метавонед. Нархш боша, 13 000 сомон буд, ози 9000 сомон кардагиам, доставка, установка дарни шаҳрда ройгоне, дар дарни ҳамон сумма дохил мешавад, тамошо карда метавонед. Мана спальный гарнитур мо Гуччи, и заводская мебелои Гуанҷоя, ёро ба ҳазур тамошо кунем. Мана дарозии кровать общий 3,36, ана шифоньер боша агар, баландиш 2,40, дарозиш 2,40, 2,40 ба 2,40. Мана пультошай, мана пулт қати кушта гирон карда метавонед. Матрасош ортопедический, мана матрасҳои ортопедический қати тамошо карда метавонед. Нарх боша агар, 20 000 сомон, доставка, установка ҳамаш қатия. Бо мана ин намудшам нишон диҳ, мана ин намудшам тамошо карда метавонам. Мана ин намудшам Гуанҷо, ё заводской бора, мебелои Тоҷикистон не, истеҳсоли Гуанҷо мешаванд. Ё мана кроватша нишон диҳем, мана кровать, мана шифоньерош, ҳамаша акция мекунем, бо ягон сомонӣ скидка мекунем. А Ютуб занг зада мегӯян агар, ҳамаша бо арзон карда метиҳем, ба хотири Ютуб бо скидка дорам. Мана комодҳоро нишон диҳем, комодҳоро баъзо тамошо карда метавонам. Мана комодҳо, ё ҳамаш заводской ян, мебелҳои Гуанҷу. Матрасҳо ортопедический. Мана, матрасҳоро отдельно тамошо карда метавонед. Чӣ намуде ки матрас лозим боша, ҳаста. Матрас отдельно мефурӯшем бо? Матрас отдельно фурӯш нам ҳаста. Чӣ намуде ки матрас мегирем, матрасҳо отдельно дорем. Салому алайкум. Мана, отдельно матрасҳо дорем. Матрасҳое ки ана медицинский дуюм сорт дорем, медицинский якум сорти 14 сантиметра дорем, медицинский 18 сантиметра дорем, матраси ортопедический дорем. Чӣ намуди размер дар кор боша, дорем: 90 ба 1, 91 20 ба 2, 1,70 ба 2, 1,80 ба 2, 1,60 ба 2. Чӣ намуде ки дар кора, дорем. Ана ҳозир мо шумо живой ша нишон дода метавонем. Мана, ин матраси ортопедический, мана, живой ша дида метавонед. Мана, ин матраси ортопедический, мана, ин матрасҳои вип, мана, випшам. Мана, ин матрас медицинский, мана, ин матрасҳои медицинский, мана, медицинский матрас. Мана, ин матрасҳо, мана, вип, мана, матрасҳои вип ортопедический дорам. Ё дарни клеёнка да, мана, кушода технологияша дида метавонам. Мана, материалош ҳамаш ду қатия, баландиашон 30 сантиметра, 28 сантиметр мебурояд. Мана, 15 сол кафолат дорад. Ай фирмаи Роял, доставка дурни шаҳрда ройгона. Матрас отдельно ам дорем. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду як лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша, ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.